ассалому алейкум тамошобинони арҷманд. дар нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад, аз студияи марказии телевизиони вилояти суғд шумо имкон доред оиди ҷиноятҳои содиршуда, афроди қонуншиканӣ дар ҷиноятҳо гумонбар, ҳамчунин дигар самтҳои фаъолияти милитсияи суғд маълумот гиред. дар студия Акбар Шарифӣ имрӯз дар барнома чунин гузоришҳо ҷой дода шудааст. костагии фазои оиладорӣ, куштори ҳамсар аз ҷониби шавҳар, дуздии аккумулятор дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва шаҳри Хуҷанд, муомилоти ғайриқонунии маводҳои тарфгарӣ ҷавобгарӣ дар пай дорад. пешсудшуда боз аз озодӣ маҳрум гардид. гузориш аз мурофиаи судӣ. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. санаи 6 декабр шаҳрванд Абдумавлон Холматов, сокини ҷамоати деҳоти Исмоил Ҳамзаалиев, дар пайи номуросоӣ ҳамсарашро бо роҳи буғӣ кардан ба ҳалокат расонид. хабар медиҳад мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. гузориши аввалини барнома аз ин ҷинояти махсусан вазнин маълумот медиҳад, ки объекти он ҳаёти инсон буда, зарари расондашуда ҷуброннашуданӣ аст. ҳаёти носолим дар муносибатҳои оиладорӣ чун дағалгуфторӣ, одатҳои бад ба монанди майнушӣ ва таҳқири якдигар метавонад як рӯз не як рӯз ба нохушӣ анҷомад. ҳамин гуна ҳодисаи тақдиршикан, ҷинояти дараҷаи махсусан вазнин, куштори ҳамсар аз ҷониби шавҳарро мақомоти милитсия дар деҳаи Сомғори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба қайд гирифт. шаҳрванд Холматов Абдумавлон Ҷумаевич, соли таваллудаш 1966, дар ҳавлии иstiqomatiyаш воқеъ дар ҷамоати деҳоти Исмоил Ҳамзаалиев, кӯчаи Саид Ахмедов, ҳавлии рақами 73, модари фарзандони худ мавҷуда Холматоваи 53 соларо бо роҳи буғӣ кардан аз ҳаёт маҳрум намуд. از خانه آمدم دیدم نوشتگی چه نوشته گفتم نوشتگیم نیم sonra تیرک پتتا قالت bu gurulttan Bazılar holtskori boka şuda güzelsi gavzan. نوشته گفتم گروش قبضم مثلا نمیدونم тавре гумонбаршуда нишондод медиҳад, ҳодиса дар пайи муноқиша аз сабаби дар ҳолати мастӣ қарор доштани ҳамсар оғоз ёфта, оқибат ба фоҷиа анҷомид. тафтишоти пешакӣ далелҳоеро ҷамъоварӣ намудааст, ки муносибати оиладории Холматовҳо новбаста аз он ки нафарони рӯзгор диданд, тахту ҳамвор набуда, чунин муноқишаҳо аз ин пештар байни зану шавҳар ҷой дошт ва ҳарду ба майнушӣ майл доштанд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. қасдан расонидани зарар ба саломатӣ бо истифода аз олоти тезу буранда аз ҷониби ноболиғи 15 сола оқибати нохушӣ бо худ гирифта гаштани корд ё ҳар гуна олотҳои халандаю буранда аст. ин ҷинояти муқобили ҳаёту саломатӣ дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шуд. ҳарду иштирокчии ҳодиса хонандагони мактаб мебошанд. мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатиро ба қайд гирифт. иштирокчиёни ҳодиса ду навраси 15 сола истиқоматкунандагони шаҳри Хуҷанд мебошанд ва ҳарду хонандагони мактабанд. ҳодисаи ҷиноятӣ санаи 26 ноябр тахминан соатҳои 16:30 дар ҳудуди маҳаллаи 18 шаҳри Хуҷанд содир шудааст. гумонбаршуда Ҷамшед Султонов, хонандаи синфи нуҳум, бо истифода аз корди кисагӣ ба шиками рафиқ ва ҳамсоли худ зада ҷароҳати ҷисмонӣ мерасонад. бемор бо таври фаврӣ дастрас карда шуд ба шӯъбаи қабул бо захми халидаи ковоки шикам ва ҳамон рӯз аз ҷониби табибо ёрдам расонида амалиёти ҷарроҳӣ гузаронида ва шуд муолиҷа ҷарроҳӣ гузаронида шуд. мана имрӯз рӯзи панҷум аст ки баъд аз ҷарроҳӣ дар шӯъбаи эҳё табобат гирифта имрӯз ба шӯъба гузаронида шудагӣ. ҳозир вазъияти бемор нисбат рӯй ба беҳтарӣ, мана ҳаракати кору барқарор шуда истодааст. тафтишот кирдори гумонбаршударо аз рӯи моддаи 111 кодекси ҷиноятӣ қасдан расонидани зарари миёна ба саломатӣ бандубаст намуда парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. корд ё ҳар гуна олотҳои халандаю буранда дар дасти ноболиғон амали ғайри қобили қабул ва ношоистаест, ки оқибати нохушии онро мо дар гузориш ҷой дода итминон дорем ҳамчун зангулаи бедорӣ масъулияти падару модарон ва мақомотҳои дар тарбияи ноболиғон манфиатдорро бедор месозад. сабабшавии ин фалокат ҳамин буд, ки фарзанди ноболиғ аз кӯча корда ёфта ҳамун ба ҳавас пайдо карда аз замин гирифта бо худ киссаш ба гирон гашт ва оқибати ҳамин
ҳамин хел расонд ки ҳазилию қизиқӣ ва шӯхи бозикарӣ истода ба ҳамин фалокат рӯй дод. ҳамон ба эҳтиромона хоҳиш мекардам ки аз ҳамаи падару модарон волидайнон ки оиди ноболиғон эҳтиёт бошанд, ҷой мегаштанд бо ки мегарданд ҳамаи ҳаминро дар назорат гирифта истода дар тарбияи фарзанд заҳми калон гузоранд. дарноку аламовар аст ки баъзе аз наврасон ба бозиҳои хусусияти зӯроварӣ дошта тамошои филмҳои мазмуни ваҳшоният майли зиёд доранду дар баъзан маврид чун қаҳрамонҳои филм ё бозии дидаашон рафтор мекунанд. илова бар ин таҷрибаи ҳаётии каҷрафтории ноболиғонро аз беназоратӣ медонад. ҷанбаи дигар ин бепарвоии падару модар ва беаҳамиятии онҳо дар раванди тарбияи фарзанд шуда метавонад. баъди муроҷиатҳои пай дар пай ба мақомоти милитсия дар хусуси дуздии аккумулятор аз нақлиёт, кормандони мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нафари гумонбарро ҳангоми дуздӣ дастгир намуданд. ҷамшед Саидов, ки қаблан 4 маротиба суд шудааст, ин навбат дар содир намудани 8 лаҳзаи дуздӣ гумонбар дониста мешавад. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров давоми моҳи ноябри соли равон ба қайд гирифтани якчанд ҳолати дуздии таҷҳизоти қувватдиҳанда ба истилоҳ аккумулятори воситаи нақлиёт боис шуд ки кормандони мақомоти милитсия аз пайи муайян кардани шахсият ва дастгир намудани содиркунандаи ҷиноят шаванд. методҳои оперативии ҷустуҷӯи гумонбари ҷиноят Шаҳрванд Саидов Ҷамшед Бахтиёрович соли таваллудаш 1995 сокини ҷамоати деҳоти ғозиёни ноҳияро ошкор сохт ки дар ҷодаи ҷиноят шахси тасодуфӣ набуда аллакай 4 маротиба суд шудааст. нақлиёти боркаши тамғаи хондаи портери назди манзили иstiqomatӣ дар кӯчаҳо гузошта шуда ҳадафи ҷиноятӣ қарор гирифта аккумулятори онҳо дуздида мешуд. روز 16 числа ромдем мошин шуда заведет певосхонда дидам ки аккумулятораш не заведет нашуд. ҳарчанд баъди муроҷиатҳо мақомоти милитсия амали пинҳонию ғайриқонуниро бепарда сохт, аммо тибқи далелҳои тафтишӣ тасдиқгардида аллакай 8 нафар ҷарбдидаи ҷиноят муайян шудааст ки аккумулятори воситаи нақлиёташон дуздида шудааст. шабона мо ҳама хоб соатои 11-12 шаб мо соневар мекардем, дуздӣ мекардем. сабаби даст ба ҷинояти дуздӣ задатон дар чӣ буд? Пул, маблағ. аккумуляторҳои тасарруфшуда аз 300 сомонӣ то 850 сомонӣ арзиш дошта, хисороти аз ҷониби гумонбаршуда расонида шуда вобаста ба далелҳои дар парвандаи ҷиноятӣ то санаи 3 декабр ҷамъоварӣ гардида 5150 сомониро ташкил медиҳад. вобаста ба шахсияти гумонбаршаванда Саидов Ҷамшед гуфтан ҷоиз аст ки номбурда 4 маротиба қаблан суд шудааст. аммо гумонбаршаванда Саидов Ҷамшед ба худ хулосаи зарурӣ набароварда дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва шаҳри Хуҷанд дар 8 ҳолат ҷинояти қасдонии дуздиро содир намуд. чорабиниҳои тафтишотию оперативӣ тобиши боз як чеҳраеро ошкор намудааст ки дар дуздиҳо гумонбаршуда Саидовро ҳамроҳӣ мекард ва барои боздошти ӯ тадбирҳои зарурӣ андешта шуда истодааст. ҳаммаслакон асосан дар дили шаб дар ҳудуди ҷамоати деҳоти ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва шаҳри Хуҷанд ба дуздӣ даст заданд. танҳо дар як ҳолат 2 адад аккумулятори автомошинаи боркаши тамғаи камаз ҳадафи дуздон қарор гирифтааст. боқимонда аккумуляторҳо аз нақлиёти тамғаи хондаи портер дуздида шуданд. қисме аз далелҳои шаҳиро милитсия дарёфт намудааст ки аъмоли ҷиноятӣ дастгиршударо исбот менамояд ва аз рӯи ҳодисаи силсила дуздиҳо бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида нисбати Ҷамшед Саидов чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. ҳарчанд дар Тоҷикистон ҳама гуна кирдори алоқаманд ба маводи тарфгарӣ амали ғайриқонунӣ буда, ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ дар пай дорад, лекин ҳамасола дар арафаи иди соли нав чунин амалҳои зидди ҳуқуқӣ ба қайд гирифта мешавад. асосан наврасон ва ҷавонон меъёри манъкунандаи қонунро нодида мегиранд. мақомоти милитсияи вилояти Суғд бо манзури ин гузориш аз шаҳрвандон хоҳиш ва талаб менамояд ки аз истифодабарии маводи тарфгарӣ худдорӣ намоянд.
воридот ва фурӯши маҳсулоти тарфгарӣ ба истилоҳ пиротехникӣ ҳарчанд тибқи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон амали ғайриқонунӣ аст, аммо ҳамасола бо омади иди соли нав чунин қонуншиканиҳо ба қайд гирифта мешавад. дар арафаи имсолаи иди соли нав дар минтақаи суғ то санаи 8 декабр аллакай 5 далели муомилоти ғайриқонунӣ бо маводи тарфгарӣ ба қайд гирифта шуда зиёда аз 10 000 ин намуд маҳсулоти оташангез мусодира шудааст, ки нафарони ба муомилот бароварандаи он наврасон ва ҷавонон мебошанд. дар доираи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо ҳамин гуна кирдори зидди ҳуқуқӣ ду навраси 16-сола истиқоматкунандагони шаҳри Хуҷанд хонандагони мактабро боздошт намуданд, ки қасди паҳну фурӯш ва ба муомилот баровардани 14 000 адад маводи тарфгарии намуди тренерро доштанд. Хлопчики ма ақсиқи хардам, сипайсамони блокша хардам. Инҷа омда 55 мефрӯхтам. дар ҷо доштан шуморо мелису? шаҳри Хуҷанд 20 микрорайон пеши марказӣ. маводҳои тарфгарӣ садодиҳандаи аз наврасон мусодирашуда барои истифодабарӣ аз рӯи таъиноташон дар ҳолати коршоямӣ қарор доранд. наврасони таъминоти моддияшон аз ҳисоби волидайн ва даромади пулӣ надошта, аён аст, ки аз бетаваҷҷӯҳии калонсолон ба муомилоти манъшудаи маводи тарфгарӣ майл пайдо кардаанд. ман вазифадор будам, ки клиент ёфтаинҳоро халупшкаҳоро фурӯшам буд, лекин меллаҳо моро қадам. дар ҳамин ҳолати ҷиноятӣ рафиқатон ба шумо чанд пул ваъда дод барои дарёфт кардани харидор? 200 лом. дар қаламрави тоҷикистон бо назардошти хафнокӣ ва оқибатҳои нохуш чун оташангезӣ ва ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштан муомилоти маводи тарфгарӣ манъ карда шуда, ҳама гуна кирдори алоқаманд ба маводи тарфгарӣ амали ғайриқонунӣ буда ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ дар пай дорад. мавзӯи дигар, таъиноти ҷазо ё ҳукми суд ба он хотир аст, ки шахси гунаҳгор ислоҳ шуда роҳи дурусти зиндагиро интихоб намояд. аммо ёфт мешаванд афроде, ки на як бору ду бор суд шуданд. дар суди шаҳри Хуҷанд Турсунбой Турсунбоев, сокини ноҳияи Ҷаббор Расулов, барои содир намудани ҷинояти дуздӣ 3 сол аз озодӣ маҳрум гардид, ки дар таҷрибаи ҷиноятиаш бори панҷум аст. дар суди шаҳри Хуҷанд дар маҷлиси ошкорои судӣ ба кирдори ба ҷомеа хафноки айбдоршаванда Турсунбоев Турсунбой Дадоҷонович, соли таваллудаш 1984, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷаббор Расулов баҳои ҳуқуқӣ дода шуда, суд аз рӯи ду моддаи кодекси ҷиноятӣ 244 дуздӣ ва 339 тасарруф ё вайрон кардани ҳуҷҷат судшавандаро гунаҳгор донист. Судшаванда Турсунбоев, ки қаблан 4 маротиба бо ҷурми дуздӣ доғи судӣ гирифтааст, ин навбат низ ислоҳнашаванда будани худро нишон дод. Санаи 29 октябри соли ҷорӣ бо мақсади дуздӣ ба ҳавлии рақами 61 воқеъ дар кӯчаи Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд ғайриқонунӣ тавассути девор ворид гашта, аз ҳуҷраи хоб либосҳои гуногуни мардона, шиносномаи техникии ҳавлӣ ва 3 адад гувоҳномаҳои рақами мушаххаси андозсупорандаи соҳибхонаҳоро дида дониста, ки ин ҳуҷҷатҳо аслӣ ва ба категорияи ҳуҷҷатҳои муҳими шахсии шаҳрванд баромад мекунанд, пинҳонӣ тасарруф карда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ бо изи гарм кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ба ҳаракатҳои ҷиноятӣ нуқта гузоштанд. дар мурофиаи судӣ дар асоси далелҳои ҷамъовардаи мақомоти тафтишотӣ, ки гуноҳи судшавандаро исбот мекард, судя маводҳои тафтиши пешакиро ҳамаҷониба баррасӣ намуда, бо санҷидани далелҳо дар ҷараёни музокираи судӣ ҳолатҳои сабуккунанда ва вазнинкунандаи кирдори судшавандаро ба инобат гирифта ҳукми ниҳоии худро баровард. суд ҳукм кард Турсунбой Дадоҷонович бо моддаҳои 244 қисми 2 бандҳои АГ ва 339 қисми 1 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шавад. аз рӯи маҷмӯи ҷиноятҳо нисбати Турсунбой Дадоҷонович ҷазои ниҳоӣ бо роҳи ҷазои сабуктарро дар бар гирифтани ҷазои вазнинтар, ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 3 сол бо адои намудани он дар колонияи дорои низомаш сахт таъин карда шавад. бо ҳукми суд 3 сол аз озодӣ маҳрум гаштан бо адои ҷазо дар калонияи низомаш сахт нишонаи тасдиқи гуноҳ аст, зеро сазовори ҷазо танҳо он нафаре мегардад, ки дар амалу рафтори ӯ аломатҳои таркиби ҷиноят ҷой дорад. борҳо таъкид кардаему боз мегӯем, ки оддитарин қоидаи ҳаракати роҳро вайрон намудан оқибати ғайричашмдоштро метавонад дар пай дошта бошад. беҳуда нагуфтаанд, ки эҳтиёт ними ҳаёт аст. дар ин бахши барнома вобаста ба коргузории бозрасии давлатии автомобилӣ ва ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ маълумот гиред.
санаи 22 ноябри соли 2019 тахминан соатҳои 15:00 ронандаи автомошини тамғои Opel Astra Ҳодиев Оламафрӯз Ҳодиевич соли таваллудаш 1985 истиқоматкунандаи шаҳраки ваҳдати шаҳри Истаравшан ҳангоми ҳаракат дар километри 8-уми роҳи нақлиётгарди Истаравшан Зафаробод дар ҳудуди деҳаи Уяс бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста ба самти муқобили ҳаракати роҳ баромада ба автомошини тамғои Opel Astra-и аз самти муқобил омада истода таҳти идораи ронанда Акмал Ҷурабоев сокини ноҳияи Зафаробод бархӯрдааст. натиҷаи садамаи ба амал омада фоҷиавӣ анҷомида 3 талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта шуд. Ронанда Оламафрӯз Ҳомидов ду мусофири дар дохили нақлиёти ӯ буда зани 57сола ва хурдсол писарчаи 1 сола аз ҷароҳатҳои вазнинӣ бардоштаашон дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. Садамаи дигар бо оқибати марг ин пахши пиёдагард аст, ки санаи 25 ноябр тахминан соатҳои 18:00 дар километри 270-уми шоҳрои Душанбе Хуҷандчаноқ ҳудуди ноҳияи Спитамен ба вуқӯъ пайваст. ронандаи автомошини тамғои Opel Zafira Ҳамроев Ҳамроқул Шоҳмаҳмадович соли таваллудаш 1970 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард марди 36 сола сокини ноҳияи Спитаменро, ки аз тарафи чап ба тарафи рости роҳ мегузашт, пахш намудааст. аз ҷароҳатҳои гуногуни бардоштаи барои ҳаёту саломатӣ хавфнок пиёдагард дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид. давоми 10 моҳу 20 рӯзи сипаришдаи соли равон дар қаламрави вилояти Суғд 270 садамаҳои роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст, ки дар натиҷаи он 103 нафар ҳалок ва 281 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. бозрасии давлатии автомобилӣ риоя накардани талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳро омили асосии рух додани садамаҳо медонад ва ба ҳама ронандагон ҳангоми дораи воситаи нақлиёт бо интизом буданро тавсия медиҳад. кормандони шуъбаи экологӣ ва сайёҳии мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар якҷоягӣ бо раёсати ҳифзи муҳити зисти вилоят амалиёти ҳавои тоза гузарониданд. мақсади чорабинӣ кам кардани таъсири зарароварии дуди аз воситаи нақлиёт, ихроҷшаванда ва дигар омилҳои ифлоскунандаи ҳаво ва муҳити атроф мебошад. طبق نقشه چاره‌بینی‌های ریاست حفظ محیط زیست ولایت سوخت در یکجایی با شعبه‌چه میلیسیای اکولوژی و سیاحی ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت در شهر و ناحیه‌های ولایت عملیات هوای تازه ادامه دارد. صبح امروز در شهر خوجند نیز همین گونه عملیات راه اندازی شد که در یک ساعت مسئولین بیش از 60 عدد واسطه نقلیات را از سنجش گذرانیدند. باید رانندگان واسطه نقلیات خود را رفته از تشخیص تکنیکی گذرانند و دودناکی آن را کم کنند که دودناکی بسیار شده هوا را افلاس نکنه. در نتیجه سنجیدن اخراج موادهای ضررآور از واسطه نقلیات معین کرده شد که 6 واسطه نقلیات به طلبات معیارها جوابگو نیست و نسبت آنها پروتکل‌های مأموری ترتیب داده برای بررسی به شعبه بازرسی شهر ناحیه ولایت سوغد روان کرده می‌شوند. هدف از راه اندازی شدن چنین عملیات حفظ محیط زیست، مخصوصا هوایی که از آن ساکنان نفس میکشند میباشد. باید یاد را شویم که ریاست حفظ محیط زیست ولایت سوغد در یکجایی با شعبه‌چه میلیسیای اکولوژی و سیاحی منتظم چنین چاره‌بینی‌ها را راه اندازی می‌نمایند که این باعث کم شدن شماره واسطه‌های نقلیات که از معیار زیاد گازهای ضررناک خارج می‌کنند و محیط را افلاس می‌نمایند می‌شود. راننده ها را ضرور است واسطه‌های نقلیات خود را منتظم از تشخیص تکنیکی گذرانند تا هم خودشان در نتیجه جریمه بندی ضرری مادی نبینند و هم هوا را تازه نگاه داشته به سلامتی اطرافیان ضرر نرسانند. ماشین مرا تفتیش کردند که به طلبات امروزه جوابگو می شود، چون که ما ماشین خود را تعمیر کرده می استیم. تعمیر نکنیم به اکولوژی ضرر می رساند. вохирию мулоқоти намояндагони мақомоти корҳои дохилӣ бо қишрҳои гуногуни ҷомеа аз чорабиниҳои маърифатие мебошанд, ки ҳадафи ташкили он пешгирии ҷинояткорӣ аст. ҳафтаи гузашта сардори мақомоти милитсияи вилоят бо донишҷӯёни донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати тоҷикистон ва сардори шуъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд бо ҷавонони фаъоли маркази маъмурии вилоят вохирӣ гузарониданд. бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим ва пешгирии ҷинояткорӣ дар байни ҷавонон дар маҷлисгоҳи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати тоҷикистон вохӯрии сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Назарзода Қудратулло Бобо бо донишҷӯёну омӯзгорони ин муассисаи олии таълимӣ доир гашт.
вохӯрии маърифатӣ ҷиҳати таъсир расонидан ба камолоти маънавии ҷавонон ташкил карда шуда тарбия ва ҳидояти ҷавонон ба амалҳои шоиста мавзӯи меҳварии мулоқотро фаро гирифт. Ректори донишгоҳ Машокир Шарифзода чорабиниро ифтитоҳ намуда вохӯриро услуби таъсирбахш дар пешгирии ҷинояткорӣ унвон кард. Сардори мақомоти милитсияи вилоят дар маърузаи хеш вобаста ба вазъи криминогении минтақа бахусус ҷинояткорӣ дар байни наврасону ҷавонон тарзу усули пешгирӣ ва шомилшавии шаҳрвандон ба ҳизбу равияҳои хусусияти экстремистӣ террористӣ дошта ба донишҷӯён маълумот дода дар алоқамандӣ ба мавзӯъ бо мисолҳои воқеӣ дурнамои чунин амалҳоро шарҳ дод. гуфта шуд ки тарбияи ҷавонони ватандӯсту худогоҳ донишманду соҳибтахассус аз ҳадафҳои сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки пояи ин сиёсати ояндабинонаро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гузоштаанд. дар Тоҷикистон таваҷҷӯҳ ба ҷавонон рӯз аз рӯз бештар гардида барои тарбия, роҳнамоӣ ва тавсеяи қобилияти ҷавонон заминаҳои воқеӣ фароҳам оварда шудааст. пейромони паҳлӯҳои гуногуни ҳаёти ҷавонон сухан рафта таъкид гардид ки донишҷӯён вақтро зоя нагузаронида пайваста биомӯзанд, барои соҳибкасб ва мавқеи худро дар зиндагӣ ёфтан талош намоянд. дар фарҷоми суханронӣ аз омӯзгорону донишҷӯён ва ҷавонони пешсафи ҷомеа даъват ба амал оварда шуд ки барои гулгулшукуфии Тоҷикистон ҳиссагузор бошанд, нерӯи худро ба корҳое сарф намоянд ки ба манфиати ҷомеа нигаронида шуда обрӯи нуфузи давлатро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд бардорад. дар маҷлисгоҳи шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд вохӯрии сардори шӯъба полковники милитсия Бурҳониён Олимҷон Полвон бо ҷавонони фаъол аъзоёни гурӯҳи авангар ки дар ҳамкорӣ бо мақомоти милитсия баҳри пешгирӣ аз ҷинояткорӣ ва таъмини тартиботи ҷамъиятӣ саҳм мегузоранд доир гашт. мақсади чорабинӣ боз ҳам устувортар намудани ҳамкории ҷавонон бо милитсия ва шунидани фикру мулоҳизаи эшон ҷиҳати пешгирӣ аз ҷинояткорӣ, тарғиби тарзи ҳаёти солим миёни наврасону ҷавонон ва зиёд намудани сафи ҷавонони худогоҳу ватандӯст унвон карда шуд. таъкид гардид ки иқдоми созандаи ҷавонон, ташаббускорию ояндабинии онҳо таъминкунандаи фардои дурахшони ҷомеаи Тоҷикистон аст. ҳукумати мамлакат ҳар як амали шоистаи ҷавононро ки баҳри солимӣ ва пешрафти ҷомеа гузошта мешавад бо самимият қабул ва қадр менамояд. дар таҷрибаи вазорати корҳои дохилӣ намунаи зиёди ҳамкории ҷавонони фаъолро бо милитсия дидан мумкин аст ки дар мубориза бар зидди ҷинояткорӣ гузошта шудааст. дар ҷараёни мулоқот ҷавонони фаъол тинҷию осудагии ватанро омили хуби таълиму тарбия ва зиндагии шоиста арзёбӣ намуда пост доштани онро қарзи шаҳрвандии ҳар соҳибватан донистанд. барои ҳамкории судманд бо мақомоти милитсия миннатдории роҳбарияти вазорати корҳои дохилиро ба ҷавонони гурӯҳи авангар расонида якчанд нафари онҳо бо сипоснома ва тӯҳфа сарфароз шуданд. ба муносибати солгарди таъсисёбии воҳидҳои таъйиноти махсуси милитсия дар қароргоҳи дастаи таъйиноти махсуси милитсияи вилояти Суғд чорабинии ҷашнӣ баргузор шуд. дар ҷараёни чорабинӣ аз диловариву матонати кормандон сухан рафта хизматчиёни беҳтарин қадршиносӣ шуданд. рӯзи 5 декабр бахшида ба рӯзи таъсисёбии воҳидҳои таъйиноти махсуси вазорати корҳои дохилӣ дар қароргоҳи дастаи таъйиноти махсуси милитсия дар вилояти Суғд чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. дар ин чорабинии ҷашнӣ муовини вазири корҳои дохилӣ генерал майёри милитсия Абдулло Навҷувонов, сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал майёри милитсия Назарзода Қудратулло Бобо, раиси шаҳри Бӯстон Раъно Ҳошимзода, сардорони шӯъбаву хадамотҳои дастгоҳи марказии раёсат ва ҳайати шахсии даста иштирок намуданд. муовини вазири корҳои дохилӣ, сардори раёсат ва раиси шаҳри Бӯстон маърузаи табрикотӣ намуда мавқеи диловарони дастаро дар барҳамзании гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ, муқовимати устувор дар бетартибиҳои оммавӣ назаррас арзёбӣ карданд. тавре таъкид гардид, фаъолият ва кору хизмат дар ҳайати воҳидҳои таъйиноти махсуси вазорати корҳои дохилӣ нишонаи садоқат ба сарзамин, дӯстдории ватан ва мактаби мардонагист. имрӯзҳо ба сафи воҳидҳои таъйиноти махсуси мақомоти корҳои дохилӣ ҷавонони ҷасуру далер, чусту чолок ва рӯҳану ҷисман обутоб ёфта ҷалб карда шуданд, ки аз уҳдаи иҷрои вазифаҳои наздашон гузошташуда бо сарбаландӣ мебароянд ва ҳифзи амнияти сарзамин шиёри зиндагии эшон аст. имрӯз дар дастаи таъйиноти махсус ҷавонони далеру шуҷоъ хизмат мекунанд ки онҳо ҳисси ватандорию ватандӯстиашон хеле баланд мебошад. воҳидҳои таъйиноти махсуси милитсия аз рӯзи таъсисёбӣ 5 декабри соли 1995 то ба имрӯз дар набарду муборизаҳои вазнин аз мактаби шуҷоату мардонагӣ ва имтиҳону озмоишҳои сангин гузашта, донишу маҳорат ва малакаи касбӣ, шаклу усулҳои мухталифи кории кормандон такмил, бо техникаву таҷҳизотҳои муосир таъмин ва ба як ниҳоди боэътимоди таъминкунандаи амнияти кишварамон табдил ёфтааст.
хизмати содиқонаи хизматчиёни воҳидҳои таъиноти махсуси милитсияро ҳукумати мамлакат ва роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ҳамеша қадр мекунанд. дар баробари таъмин будан бо шароити мусоиди корӣ ва таъминоти моддӣ ҳавасмандиҳои зиёди иҷтимоӣ аз тарафи ҳукумати тоҷикистон нисбати кормандони ин воҳиди мақомоти милитсия карда шудааст, ки бо дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон анҷом дода шудааст. дар иртибот ба ин санаи таърихӣ бо фармони вазорати корҳои дохилӣ ва раёсати он дар вилояти суғд кормандони фаъоли дастаи таъиноти махсуси милитсия бо медалу нишон ва сипосномаву ифтихорнома сарфароз гардиданд. инҷо расидем ба интиҳои барнома. умедворем ки аз хатогии дигарон ба худ хулосаи ибратомӯз бароварда амалеро анҷом хоҳед дод, то дар ҷомеа нисбати шумо эҳтиромро афзун кунад. агар ҳар яки мову шумо аз рӯи гуфтори ниёгон, рафтори нек, гуфтори нек, пиндори нек кор гирем, итминон дорам дар зиндагӣ муваффақ хоҳем шуд. то дидори навбатӣ, хайр.